салом дӯстони азиз, бори дигар хушомадед ба навори навбатӣ. дар ҷа мехоҳам барои шумо нами простинои метракиро нишон диҳам. бинед чӣ хел хушрӯанд. намедонам иноро гамазӣ мегӯянд ё хулоса читакҳои беҳад фасон. 25 сомон метраш. Ино доставка надоранд. 25 сомон метраш. анами намуде ки рангаш намерава, ҳеч намеша. ин тарафш бошад ҳам рангош меран, ҳам ба фикрам ки пад мезананд. 10 сми метраш. ина инора. ин видеора ман аз корвон тарафи пажарка 8 дарвоза якм ряди широки ба навор гирифтагиам. ина курпачовориё ҳаста 25 сомон метршон ҳаст. инчунин 15 сомона анам хеле метрошон простинан. ино 1 метраш 15 сомон. ино барошон 220 ам хеле. баъд бо доштиян 30 сомонаву 25 сомонаву ам хелео. анам ино бо хушрӯан. ҳечи намеша, бо пахтаи вая хушрӯ тоза пад намезадагиёш. иҷада бошад анамхе клёнкаҳои туркӣ омадагиай барои ҳамчун намхе скатер беҳад фасон. нархошонам арзони хушрӯ 30 сомон 1 метраш. барои ки аз дигар ҷо ман гирифта будам 45 сомонӣ буд барои хона. ана и дар назди 7 дарвоза тарафи пажарка, дар назди дарвозаи 7. анамун биноҳои наве ки ҳаст тарафи тиллобозор неву тарафи вай тарафи пажарка 7 дарвозаш. биёед бинед. инамиҷа ҳамаш клёнкаҳошона гуфтан 30 сомона метраш. беҳад хушрӯ туркиян гуфтан. евростилиш бисёрай. бинед хеле гӯлӯб лакам хеле чизош камай. баъзан мебинед чӣ хел ваяй клёнкаҳои хушрӯ нестаю қиматан. айҷада бинед ҳамаш евростил 30 сомон.